Таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ. Бубинед, мухлисон, ин фазои идона, фазои ҷашние, ки имрӯз мухлисон ба бор овардааст. Хоб, инҷо пироҳани сафед ба бар кардааст Мирзоҷамил Рамазонов, Хатлон як, бар муқобили рақибаш. Ҳоло Рамаз ба хотири Рамазонов кафкӯбӣ мекунанд. Пироҳани сафед ба бар кардааст. Амонулло Азимов, Амонулло Азимов бар муқобили рақиби хеш, паҳлавони хатлонӣ аст. Амонулло пироҳани сабз ба бар кардааст. Мирзоҷамил Рамазонов, ҷоизадор ва қаҳрамони Осиё дар намуди гӯштини самбо, пироҳани сафед ба бар кардааст. Рауф Ҳикматов барои машқварзӣ додааст. Рақиби ӯ бошад аз Хатлон аст. Амонулло Азимов мубориза барои ба даст овардани дуюмин шоҳҷоизаи ин мусобиқоти ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми пойтахти кишварамон. Мирзоҷамил як равиши бисёр ҳам қуллай камар доштанро истифода мебарад. Бубинед, Мирзоҷамил бештар кӯшиш мекунад, ки камари рақибро дарёфт кунад. Агар камари рақибро дарёфт кунад, бале, ҳолати бисёр суръат камтар буд, каме бештар саросима шуд. Агар ҳамин корро зудтар ба анҷом мерасонд, шояд аввалин имтиёз барои Рамазонов Абдуҷамил, ки ӯро бештар бо номи Азиз мешиносанд, пироҳани сафед ба бар кардааст. Фосила наздиктар мешавад. Мирзоҷамил Рамазонов наздик мешавад. Донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саид Мумин Раҳимов. Мирзоҷамил Рамазонов пироҳани сафед ба бар кардааст, бар муқобили рақиби хатлониаш мубориза дорад. Фаъолии Мирзоҷамил Рамазонов дар ҳолати часпиш. Барои пос доштани номи Саид Мумин Раҳимов имрӯз донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ низ мубориза мебаранд, ба хотире ки дар ин ҷо бояд даргоҳе бошад, ки паҳлавонони асили кишвар тарбия ёбанд. Ба мисли бабр чанголи Мирзоҷамил Рамазонов ба сӯи рақиб аст. Оҳо, камар пайдо кардани аст. Мирзоҷамил Рамазонов рақибро ҳамчун чархзанон, бубинед мухлисонро. Бо дубора Амонулло, Амонулло Азимов аз ин ҳолат хатар дорад. Паҳлавони хатлонӣ пироҳани сабз ба бар кардааст. Барои тела додани рақиб аз минтақаи асосӣ берун баровардан. Ҷашни Наврӯз, анамин боду ҳаво гӯё барои паҳлавонон мувофиқ омада бошад. Махсусан дар қисмати финалӣ бисёр як ҳавои хуб, мусоид ва бисёр мувофиқ омадааст, ки онҳо гӯштин гиранд. Амонулло, Мирзоҷамил Рамазонов нафаси тоза мебарорад. Барои ба даст овардани шоҳ ҷоиза ин ҷуфт дар вазни 75 кило мубориза дорад. Бубинед, ана акнун камар. Оҳо, қувваи Амонулло басандагӣ накард, то рақибро самти дигар ҳаво диҳад. Аксул амал бар муқобили ҳаракат ё равиши рақиб усулеро анҷом додан аст. Мухлисон ором ҳастанд, мунтазири лаҳзаҳои ҷолиб ҳастанд. Оҳо, Амонулло саросимавор, алоки лаб мегӯянд. Усули лаби пой натиҷа намедиҳад. Аммо Рамазонов бошад барои камар пайдо кардани, қапидани камарбанди рақиб кӯшиш дорад, ё ба қавли дигар ҳамун мактаби камарбандиро мехоҳад нишон диҳад. Наздик меравад. Ҳоло бубинед, акнун мубориза дубора шаҳду шуру шавқаш баланд мешавад. Амонулло Наздиктар рафтани аст. Мирзо Ҷамил самти дигар гаштани аст ва барои пайдо кардани камар ва худ он қариб ки зери замин. Дар ин ҷо он қариб ки зери чанголи рақиб қарор гирад. Мирзо Ҷамил Рамазонов усули худро он қариб ки зери чанголи рақиб қарор гирифтанаш. Қарори доварон ҳоло акнун Хусрав Шоев ду довари канориро назди худ даъват мекунад. Қарори худро мебароранд. Тойота Королла тамғаи автомашине ки дар ин ҷо барои онҳо барои он мубориза мебаранд дар вазни 75 кило. Вақтро бояд ба назар гиранд. Амонулло, Амонулло Азимов огоҳӣ барои Мирзо Ҷамил Рамазонов. Азиз, кор кунед. Уҳу, камар пайдо кардани ин паҳлавони сафед пӯшида Амонуллоро ба тахтапӯш меорад. Ҳалол, офарин. Ана акнун ин аст камар бастану камар гӯштин гирифтан. Вазни 75 кило Мирзо Ҷамил Рамазонов рақибро бо ҳамун шакли камар доштан ба тахтапӯш рафтум. Ин гӯштин аст. Амонулло Азимов ҳам натавонист бар муқобил. Аллакай медонист ки ин равиш равишест ки худ ҳолати такрорро ман мехостам нишон диҳам дар ин ҷо то соҳиби шоҳҷоизаро ба хотири Мирзо Ҷамил Рамазонов кафкӯбӣ мекунанд. Бисёр партофти хуб буд, бисёр хуб буд. Ҳарчанд шояд сурат пасттар буд, аммо бисёр ҷаззоб ва ҷолиб буд. Офарин. Акнун дуюмин автомашин соҳиби худро пайдо кард дар вазни 75 кило Мирзо Ҷамил Рамазонов бо ҳамин усул, ҳамин партофте ки боз ҳам як шакли зебоӣ мекунад. Бибинед ҳолати такрорро чӣ гуна аст. Ҳамин аксуламал бисёр хуб ва қулай буд. Ҳамин тариқ нишони тилло ё соҳиби анамун шоҳҷоиза автомашини дуюмро соҳибашро пайдо кард. Бисёр ҷаззоб ва ҷолиб буд. Бисёр ва ҷалоб, бисёр ҷаззоб буд. Офарин. Ана камар қабидани Мирзо Ҷамил беҳуда нест. Ҳоло дӯстони азиз, вазни ду вазни дигар боқӣ мондааст. Дар ду вазни дигар мубориза барои ба даст овардани ду мошини дигар.